салом. Як хабар дар чин ҳамсояи кишвари тоҷикистон хуруҷи вируси нави дигари сироятӣ ошкор шудааст. ҳамарӯза то 7000 сокинони маҳаллӣ ба ин вирус сироят меёбанд. аз нишонаҳои асосии вируси нав хуруҷ карда шамолхӯри роҳҳои нафас, зулфаи шадид, беҳолӣ ва таби баланд ном бурда мешавад. дар аввали хуруҷ вирус асосан дар кӯдакон сироят ёфт, аммо дар чанд рӯзи охир калонсолон ҳам аз сироят ба вируси тозахуруҷ шикоят доранд. то имрӯз ҳама беморхонаҳо дар Пекин ва Леонин пур шуданд. мактабҳо бошанд дар робита ба вирус ба муҳлати номуайян фаъолиятро боз доштанд. дар робита ба ин Си Ҷинпин раиси ҷумҳури мардуми Чин талаб кардааст ки ҳарчи зудтар сарчашмаи хуруҷи вируси ҷадид ошкор карда шавад, зеро дар замони хуруҷ намудани пандемияи коронавирус баъзе кишварҳо маҳз Чинро дар кашф намудани ин вирус муттаҳам мекарданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.